Истощенма соз. Анор нест. Где дерево? Это что это, мама, как? Мама, это что это на самом деле? Что это? Это там. Дерево, да? Нет, дерево, листой. Дерево, это листой. Видишь, вот там тоже ягодка дола. Кани ягодка. Мама. Аха, истинно, аккуратно. Сюрх mana ne yaptın bu? Нағалтани апашабо. Başını kırmıştı. Кани Рухсора салом. Салом. Рахмат Рамазоной шмоям буч десе мана Рамазон. Салом. Наканили. Что читать? Начинать. Мама наберем бромадием прогулка, берем хава хушру. Османа бинен чхал хушру. Анжа кухомалу. Салом. خدا باشکر ناس شما چخلین سازین خوبین سلام سلام کنی ارنجویت کی پارتفته ببره نمیدونم کدامی کوبیکاشا پارتفته کدام اترزه ایگروشکو های پارتفته بود ها سیاوش مانا دقیق Салом, манзан ҳастам. Нилуфар мултиваркатона чанд пул гирифтед? Мултиварка 4000 гирифта будам. Ин видео. Редмонд ҳози боб мегӯм 5-6 шудаги ҳаста. Бала, опа истиш. Нехад опа истидам бо шиштак. Шиштак сиёвуш. Фарзандатон назми нас, худо ба шукр, ман амҷа берум бромадием. Прогулка. Нағалте. Птичкаҳо. Сиёвуш ози меғалте намишмо. Созен хубен бачатон калон шуда худо нигаҳбон бошад. Rahmat ha калон шуда охири моҳ да насиб 1 сола мешад. Сиюмда. Салом Нилуфар созен. Гуля Rahmat соз шумо чӣ хелен? Нилуфар? Ба чӣ кору бор шумо? Ба фикрам шомда Нилуфар. Шомда ҳама вақт чӣ мегӯянд? Тайёрӣ ба шом ягон чӣ пухту паз кардестен? Мо имрӯз ҳечӣ накардем ҳа? Бо чӣ ба мефурӯен? Нилуфар. Мама 3 брата салом. Салом Нилуфар шумо чӣ хел дихат нашуда? Сиёвуш, мана Сиёвуша бинед ганда шуда апаша пучидестай. Наки Сиёвуш. Rahmat худо ба шукр наз ман амҷида кӯдако катиштие менабинад. Шумо чӣ хел? Шом шуд Рухсора, шумо куҷодаед ки аллакай шом шудаем? Ҷиано созанд ширнако худованд умрашона дароз кунад. Раҳмат назон мана диден чӣ хел хулигани кардестан якҷо қарор намешинад. Ман нагуфтам пригать кунед. Оста. Не, Сиёвуш мешинад ҷош шуҳай. Худованд умрашона дароз кунад. Раҳмат. Салом алейкум Нилуфар нака.
Isto Siyavush. Siyavush nani? Ey Xudoy meni. Dili bıcıkaya bili. Mana Nilu. Nilufar. Dili. Siyavush. Salom alaikum naxondim. Salom alaikum. Salom. Suman salom. Tacikistan salom. Man der kardam chi ne nav sar kardam ifira. Nilufar kudak dori iqa kina gam metad. Mana min dita hasan Siyavush. دوتا هستن من همی خیلی میتونم خیلی که میبینین همی ایفیر سر شدک من همی احوال میشه است ای وای خدای من نوازی آرومانه شتا بدن دهن تریزده من گفتم یک ایفیر سر کنیم که با منه بینین احوال شما Mam iskandar kata. Kani suman nazım da başkır ma naz şmu çıkar. Salom efendim bunu havayı. Bu da havayı kucan naz khuşru oftobak. Salom apacan jon chan sola nilu 4 sola şdak. Oy. Naz gashtet karandina xona basa. ناس کو موهی پختین محلش میریم سلام علیکم گفتم که بود هوای خجان چخل چی به آواز نیست آواز پیدا شد سلام نیلوفر شما چند ساله من تولدم 93 و نیلو سلام سه بار سلام گفتم سلام خونتون چند سومده خریدین نصیب کنند من یک مادر از پنجکند رحمت وای خانه 250,000 سوم خریدم یگان چی نداشت نه ریمون نه در نه تریزه همش را ایسر کردیم گویم سلام اپا نیلوفر من زن هستم که خوبشون کردی بعد ایفیر کنم آخی وقتی که ابد خواب میرن ایفیر میکنی هیچ که نیست برای همین بگاهی روزده آدمو بسیار میشن جمع میشن برای همین بگاهی روزده میکنن وقتی که خواب باشد میگم یک دو بار وقتی که خواب دن ایفیر کردم هیچ که نبود حاضرم خواهد 40 کس شدگی با استا جمع میشن حاضر کودکاتون خواب همه خیلی من اصابی نمی نیلوفر این وایده چی بگوین دن پریدن تا که هم خیلی مونده شوند پره خیلی کردن نمیتونن خونه ده فقط خونه ده شتگی همه خیلی میشد کودکا باید همین یک بار اگر که یک روزه یک بار کودک بیرون برود 1 ساعت 2 ساعت گرد و دوت و پرد بینین چه خونه آمده مونده شده با حضور خوب میره سلام да зверёшек да Nafisa bun apa Nilufar و Siyavush هستن من متشکرم معلش نفیسه شهری بانو крокодил нахрад бо шаҳри бону салом ман аз Россия дуо кунед моям карантин буроем ман як хоҳар маҳлиш мо шумода дуо мекунем тез ай карантин буроем шумоям мода дуо кунед моям ай карантин буроем гӯем рост мегӯи хай кӯдакои ман ҳам ҳама хелая ман кӯдако ҳама хела бо агар кӯдако мана Siyavush майдаҳай фақат кору бораш
игрушкаҳои чапакнӣ, вайронкорӣ, ҳама хеле. Нилуфар аллакай калон шудагия метавонад шишта якҷода ба манне бозиҳои худаша кунад. Аз Сиёвуш намекунад, мерад ҳамаша чапа мекунад. Барои ҳамин баъд ягон ҷанг мешад, ягон овозашон мебурад, ҳама хел мешад. Шаҳноза Умарова салом. Рост мегӯед дар ин карантин ҳамаи кӯдакҳо ҳамихелан беҳад шух шудагӣ ҳастанд. Бояд чӣ гӯм энергияшон бисёр мешад, бояд ягон чизе сарф кунанд кӯдакҳо ва ҳамихелаи кӯдакҳо бояд ки давану паранд. Ташаккур барои видеоҳои хуб. Табибон болида мешавад. Саломат бошед. Раҳмат ки шумо тамошо мекунед. Барои шумо фақат видео мекунам ман. Нилуфар Марахон осон зебо хондестам. Баҷон салом, ман зан ҳастам. Салом. Язна кай мераванд охи ихат дигар гулия рост мегӯед. Вай фақат имо кати гап мезадем амихел мегӯм ки кай мебиед шумо камтар кӯдако кати шинед. Маш мебиён иншолло. Ҳама ба фикрам ҳамин раҳа интизор, ҳамин раҳа нигоҳ кардастанд. Салом Нилуфар, кӯдакотон созанд, барои чӣ влог кам мекунед? Влог кам мекунам, як рӯз пас влог кардастам ки як рӯз пас видео ҳастай. Як рӯз пас ё ки ду рӯз пас ҳама хел. Ҳам просмотро паст шудагӣ хела осон зебо. Инстаграми ман таги ҳама видеоҳода ссилкаш ҳаст, номаш ҳаст ва номаш арзанда нависед мебурад. Арзанда нависед фақат ами саҳифаи мо мебураду ба саҳифае ки ози макаронҳои арзанда аст ку ҳамаи мебуроя инстаграмда. Сиёвуш Нилуфарро нишон тиҳед. Мана фақат ҳаминое нишон метиҳам ман. Кӯдакотонам мегӯм. Фаҳмидам гаптона гулия ки биён кӯдакҳои нигоҳ кунанд. Биён тесара бо биён ва ё якҷо хонада мешинад. Шавҳари ман хел одаме ки хонада мешитагӣ нестанд. Фақат кор. Апай Нилуфар идо кати ягон торт нишон наметиҳед? Торт рости гап ози раҳои Тоҷикистон, мани даруни Тоҷикистону ва ё маҳкамда. Ман гуфтам ки бо ҳам ид мешад, ҳам денраждени Сиёвуш мешад. Ман гуфтам дадамшон ха ин дафъа биён заказ кунем, ай панҷшанбе биёранд. Охи ман худам чӣ хел меравам якҷо. Ман ҳамин рӯз ба зур буромадам, магазин рафтам, чизое харида омадам ки дадамшон намеомадиянд. Барои он ки раҳо маҳкам, айс рафтан мачо дигар авзу гашта омада наметавонам. Барои ҳамин хонада шитам, намедонам ки чӣ кор кунам. Чӣ пазам, чӣ кор кунам гуфтам. Салом, нуҳум лайк аз ман. Раҳмати калон барои лайк. Маматри брата ба шумо. Салом. Намедонам ак ид мешад, намешад. Мегӯям бихел. Вай дар интернета гуфтанд ки намозаман кардагӣ ҳастанд, намедонам ак ид. Тез эфир кунед, интизорем. Ҳамин як рӯз вай мекунам. Як рӯз видео мепартам, як рӯз эфир, як рӯз видео, як рӯз эфир. Ҳама хел кардастам ҳозирашта. Бо мебинем оянда. Ҳамин вақт шавад эфир мекунам. Кӯдако ором бошад, вақт шавад агар эфир мекунам. Салом созен Зуҳро. Салом. Гулия гули. Рост дукаса боши кӯдакбонӣ нағзай бо камтар пеши дадаш меранд. Барои он ки ман хонада фақат Сиёвуш фақат айқафои ман кухни мерам, айқафо мебиёд, иси мерам, айқафо умуман ҳамин хонадашинем, ман вай хонадашинем ягон коро макунам. Бо мебинӣ ки ҳамунҷа рафтан намешад. Вақте ки ба кӯдако хобанд, баъд ман ноутбука мекушому, корома мекунам. Вақте ки кӯдако бедор бошад, умуман телефонда шишта ё ки ноутбукда кор карда наметавонем. Ҳамин хеле шинӣ пешондам агаре. Салом, Атуш бозор кор мекунад? Рости гап намедонам. Оне ки гуфтагиянд ки то 1 июна ҳама ҷо бозори либоса маҳкам. Гап напурсидам ки кушодагия ё ки не. Ида либос хариданед.
шонем. Салом алейкум апаҷон. Созен тенҷан саломатиятон хубе? Худо ба шукр навз. Шумо созен хубин охи? иди рамазон ба ҳамаи мусалмонон табрик мегӯям. Худованд тинҷа амонӣ шавад. Илоҳим шумифар хубӣ? Худо ба шукр на. Мегӯянд дар Тоҷикистон ид намешавад. Рости гап намедонам ида. Ки гуфти хе намешавад ид? Нафиса Сиёвиш мода бисёр маъқул аст. Лабай Нилуфар. Манам омадам. شما دیرتر اومده. سلام ساعت افیر چقدر ساعت افیر گویم نمیدونم موقعی یک کم خیلی میشه من نمیتونم گفته که مثلا من یک ساعت پس افیر میکنم ممکن یک ساعت پس همینجا چند کسی هست لایک کنین همه کسی راست تاجیکستان طرفای شما در کرونا نیست چی با نیست هست همه уже توجیکستان در همه بسیار شدگی هست اکو چقدر نمیشه توجیکستان در هست و شهر ما چقدر سلام نیلوفر خان سازی خوبی کودکاتون سازه کухня на любой вкус خدا با شکر ناز کودکات ساز شما چقدر салом апай Нилуфар салом як бор хутоно нишон тиен видеоҳои мана тамошо кунед ман ҳастам апачон тез блог кунен Сиёвуш ба Нилуфар кунен чаро гиря дорад ки гиря дорад Сиёвуш Нилуфар майлиш ҳами влогода фақат красиво мана Нилуфар башня сохта бо мегӯянд ки фақат кӯдакотонро нишон метиҳен видеоҳода соз худо ба шукр хеле беҳтар шудам салом апай Нилуфар салом ба Нилучаи Ширинак салом ҳар рӯз эфир мекунед апай хосият ҳар бегоҳ эфир мекунад ҳозиро намекунад ҳозиро ба фикрам апай хосият дига каналода эфир кардестан худшон мегӯянд ки ман дар кадом канал эфир мекунам гуфта авай намедонам рости гап манам ҳам видеоҳошон кам шудагӣ ҳам эфирҳошон накунша азобуш натия Нилуфар Нилуфар влогоя тамошо кунед ман ҳастам мама ман лайка мондам боз нагӯ намондам ман медонам ки шумо мемонед салом созен Мадина салом худо ба шукр соз шумо созен як бор салом Нилуфар шавҳартон дар Москва карантин ё кор мекунанд шавҳари ман бекор наметунанд ва ё бояд кор кунанд ҳам карантин шудагӣ ҳам рафт ҳам корашо накардистанд не ки вай хона данед дига хона рафтагӣ ҳастанд ман ҳар рӯз видеосо тамошо мекунам ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай видеои намемонем намекунам ки ҳамин тез видео шавад умуман ман мехоҳам ки канал кушом ки влоги ҳаррӯза шавад ҳар рӯз влог кунам не ки ҳоли ман худам медонам ки ҳозир наметонам ман умуман кӯдакои майдакати Нилуфар яке ҳаваш шиканад чи кӯдакои майдакати шавҳарам нестанд гӯем ҳам влого интересни намешаванд барои ки карантин хона даштагӣ ҳастем бо камтар кӯдако калонтар шаванд агар бо нақстар мешавад вақт бисёртар мешавад баъд насиб иншоаллоҳ ҳам хел ният ҳаст бохайр худо медонад не ки Тоҷикистонда мегӯянд ки монетизатсия намешавад салом Нилуфарбону ман меҳмони нав муаззама хуш омадед меҳмони нав ай боло гузарен апай Нилуфар як бор духовкатонро нишон диҳед ман хариданиям чӣ намудашро тавсия медиҳед одил ай манам одилай рости гап ман касе агар ки духовка хариданӣ бошад хубтараш ки масалан ҳозир хай Сиёвуш намемонад кишини
агар ки масалан шумо духовка гирифтанӣ боше, ҳаракат кунед ки духовкаҳое ки конверсия дорад, анамо хеле шахаред. Ин духовкаҳои оддил гӯем намедонам, намешад, манда маъқул нестад. Масалан ҳама чиза нағз хушрӯ як хел сирх намекунад. баъзи духовкаҳое ки плиташон кати аста, яъне болош плита дорад, ҳама хелиё буромадагӣ ҳастанд ва ё арзонтар ҳастанд. Духовкаҳое ки алоҳида ҳастанд, мечаспонишонад вайда кухонни гарнитурда ва ё хай қиматан. Ман ният дорам ки ҳам хеле харам ва ба фикри ман ай ҳама нағзаш ҳаваё ҳастанд, барое ки ваё конверсия доранд. ай ҳама чизаш ҳамин конверсия дораш нағзае, барое ки конверсия ин ҳамаша як хел сирх мекунад. Ва масалан шумо дар як духовка дута лист монед, дута листи масалан самбусае монед, масалан вақташа монед, конверсия даргиронед, агар ҳарду ҳамун самбусото, ҳарду ҳамун листаш як хел сирх мешад, намесӯзад нағз ва ҳам мемонеша дарша мепӯшен, тамом кай тайёр шуд бармегиреша. Духовкаи оддила чӣ хел мекунӣ? мезанам та Нилуфар, намемонад, ваяш намемонад, шини инаш намемонад ки гап занед. Сиёвуш иси биё пеши ман, биё ма биё пеши ман. Духовкаи оддила 55 ҳаминаш безе, барои ҳамин ман ина туйда подарка карда гирифтанд, ман ҳозираш надорам, барои ҳамин оварда мондам. Насиб бо иншоалло шавҳарам биёд, ҳамроҳ рафта духовка мегирем, баъд ина мефурӯшем. хелм ғалтиди Нилуфар, ҳозир сирд мекунам аямҷа. шавҳар доред шумо? салом апаҷон, нағз би шумо? худо ба шукр нағз. шумо чӣ хел? як бор Сиёвуша ай пеш нишон Сиёвуш ай пеш наметистад якҷода. Мана Сиёвуш, мана ай пеш хулигани. бачаҳо созанд, худо ба шукр созанд. мана дидем бо шинена кунҷа ядам Сиёвуш шин телефон ҳозир меғалтонди қариба ай треза. берна бинкани эфир мекунин, ҳичи намега. ма ай шавҳарам мепурсам эфир кунам ё накунам, гуфта чӣ хел? салом алейкум Нилуфар, созен хубе? ва ҳам эфир мекунам, чӣ мегӯям? эфир дар масалан ҳама занҳо ҳаст. ягон агар мардҳо хато карда надронанд, агар ито ҳаваё медуранд, як бор мебинанд ки ҳама занако ҷамъ шудагиам мебурад. салом алейкум Нилуфар, созен хубен? Дилия салом, худо ба шукр нағз. хуб, шумо чӣ хален созен? тортпаз салом Нилуфар, салом духтаро, салом. салом. хӯроки чӣ карден? ҳеҷ чӣ накардам ростика. кӯдакода гречка пухта додам, гречка хостам. пагоҳ насиб бо ягон авқот тайёр мекунам, ягон авқоти сӯякубӣ. салом апай азиз, дер кардем эфирда, ҳам як ним соат қариб дер кардем. не Сиёвуш метарсад аз тимно. Сиёвуш раҳ мегардад, худаш не Сиёвуш раҳ намегардад, фақат мана мехел. салом Нилуфархон, шумо нағз? нигора салом, худо ба шукр мо нағз, шумо созен нағзен? Нилуфар шумо мехел шудагин ки ягон кас Нилуфар ҷеқ зада бошад, ҳарзадан ҷавоб доден. не хел шудагӣ нестад. мана бисёр кас мана Нилуфар мегӯд, Нилуфара Нилушка, Нилушка, Нилу тамом. Амана ҳама аллакай Нилуфар мегӯд. Нилуфар. салом алейкум Нилуфар, салом Соима. таҷик рӯзакуш Нилуфар. Тоҷикистон ҳоли шом нашуда Тоҷикистонда. 15 такам Нилуфар. 15 такам 8 вай мешад шом.
Зодрӯзи сиёвуши кайба 30 майда зодрӯзаш. Насоз апай ҳаво чӣ хел? Ҳаво манай хел. Ҳаво имрӯз нағз хушрӯ офтобак. Закия салом апай Нилуфар салом. Нафиса зодрӯзи сиёвуш 30 май. Сиёвуш ранги дадашай. Кутакот айни ҳама хел дилия айни хулиганӣ айни гапнагирӣ. Салом апай хосият чӣ хел шумо созен? Шом Нафиса Файзова илтимос ҷавоб додам ку. Апай хосият омадан. Апай хосият ҳозир видеоҳода кам намо, эфиро кам намо бисёриҳо мепурсанд. Ман ҳама хел гуфтам ки ҳозир дига каналода эфир кардесан. Салом худо ба шукр нағз шумо соз хуб. Апай салом кадом узбак вай канали тоҷикӣ омадай? Рости гап ман узбакия намедонам. Ҳамаи комментариҳоро тез пани интернет истифода мебаред. Тоҷикистонда Wi-Fi Telecom Technology. Гуфтен кам эфир мекунӣ, влог камай. Чӣ ба влог як рӯз пас, ду рӯз пас ҳастай ку. Эфирам қариб ки як рӯз пас ҳастай. ҳамирӯз влогтуна ҳамирӯза буд кай буд як влогтуна тамошо кардам. Хонаи ҷиянтон рафтен, хонаи 3 этажаe нишон доден. Бехосият тамошо кардам. Ҳамаи ҳамирӯза буд ба фикрам. Нилуфар ки ҳами апа лигане кадестаё беда салом большое количество взяли с нами, да. Шукр. Да, дига аз ман дорад Нилуфар. Магар ки ҳар соат як соат пас монда дар кор влог. Як соламаш майда Нилуфар. Салом алейкум салом. Малиш апа хосият. Малиш тамошобина мегирам. Инҷа бо як чанқа дига савол да. Нилуфар ман равам бинен чӣ хел кӯдакот. Ман рафта имшаб насиб влог монтаж кардам дар кор. Сиёвуш ҳазин мекушад.